Opel Zafira соли барориш 2000. Комплектацияш инҷой дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик, ман инҷа USB плеер дорад, пробег 358 ҳазор километр пробег. Боз мултиролам дорад дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Сиденьёш лаҳтагин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта ако? Ӯ ако, расход чандта? Расходаш 10 газки 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 986 16 00. Зафира Элеганс соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош як солина мебошад. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад, мултирол, пробег 385 ҳазор километр пробег. Чӣ хеле ки гуфтем, ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьёш лаҳтагин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расход. Расход номаълум гуфтосиян. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 47 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 40 47. Зафира Б соли барориш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад, ду сиденьёи пеша обогрев сидений, центр замок, мултирол, рӯлош лифт, пробег 363 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьёш кожини мебошад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.9 Экотек, сӯзишвориш дизел. Расход чандта? Расходаш 6 литр, 6.5 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 713 43 43. Зафира Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин ҳолати балонош. Ябора қафоошам кушода мондаги дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик, ва инҷа USB плеер дорад, мултирол, пробег 255 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин, сиденияш лахтагин дӯстон. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш бензин. Ҳоли мошин газа дидагиш не. Расход чанте? Расходши намедонам наким. Расход номаълум гуфтасиян. Ман ин ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 960 60 63. Opel Zafira соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош 10 моҳ мондагӣ. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, мултирол, пробег 421 ҳазор километр пробег. Солаш 99. Ман ин ҳолати салони мошин, соҳибаш мана инҷанде. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанте газ киди? Расход чанте? 10 ва 7 гуфтасиян расходиш. Ман ин ҳолати мотори мошин. Мошин 40 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 809 50 75. Зафира Элеганс соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ва инҷа CD-плеер дорад, мултирол, пробегаш 295 ҳазор километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин, ва ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденияш лахтагин дӯстон. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход 10 та газ киди тақрибан 75-80 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем ҳуҷҷатош яксолина мебошад. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 812 12.